ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон аз ҳамин канал. Дӯстони азиз, як канала ма барои шумо тавсия доданем ки касоне ки мехоҳад музикаи эронӣ гӯш кунад, марҳамат дар ин канали клип теҷед дарояд, ҳамаш музикаҳои эронӣ аст. Надеюс фикр мекунем шумода маъқул мешавад, и колокольчика меҷахем беҳтарин мешавад. Як канали бародар аст. Ман силкаша дар комментария мемонам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон будед. мошинҳо хеле бисёр мебошад, аз ваз 07 сар кардагӣ то Lexus 570 мебошад. дӯстони азиз, курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава. И мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон будед, и мехостем ки нархошона бифаҳмед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra Prasto соли бароишаш 1995 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ёбон. объём моторш 1.8 литра ки сӯзишвориш бензин газ. коробка передачи механика, нархаш 28000 сомонӣ. пробегаш 20000 километр мебошад ки ранги мошин кабут аст и кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бо савдо карда мешавад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм Kia Rio соли бароишаш 2018 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литра, сӯзишвориш бензин. коробка передачи автоматика, нархаш 138000 сомонӣ. пробегаш 8000 километр мебошад ки рангаш сафед аст, кузаш седан мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, алиш намешавад, ба телефон фурӯхта намешавад. агар харидори конкрет бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм ваз 21099 соли бароишаш 1994 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҷабор Расулов. объём моторш 1.6 литра ки сӯзишвориш бензин газ. коробка передачи механика, нархаш 6300 сомонӣ. мошин созай Техас мотор надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум Hyundai Grande Ur соли бароишаш 2013 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём моторш 3.5 литра ки сӯзишвориш бензин. коробка передачи автоматика, нархаш 122000 сомонӣ. рангаш мокри асфалт мебошад, кузаш седан аст, салонаш кожни. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, состояниш как новия. американка мебошад, лиф лук ҳамара дорад. панорама обогрев сидени мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Mercedes-Benz E-Class соли бароишаш 1989 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакент. объём моторш 2.0 литра ки сӯзишвориш дизел. коробка передачи механика, нархаш 16000 сомонӣ. пробегаш 5000 километр мебошад ки рангаш сирх аст, кузаш седан мебошад. мошин состояниш нормал не. агар харидори конкрет набошед, рочна фурӯхта мешавад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашум ваз 2107 соли бароишаш 2003 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҷабор Расул. объём мотор 1.6 литра, сӯзишвориш бензин газ. коробка передачи механика, нархаш 14000 сомонӣ ки рангаш сафед мебошад, кузаш седан аст. мошин дар ҳолати
нормальный қарор дорад. Агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳафтум, Daiwo Matiz соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ёбон авиомотори 08 литрай, сӯзишвори бензин газай, коробка пердачи механикай, нархаш 17000 сомонияй ки рангаш кабуд мебошад. мошин состояниш харошия. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳаштум, Lexus 570 соли бароишаш 2018 дар ҳолати нав қарор дорад. дар шаҳри Душанбе, авиомотораш 4 литрай ки сӯзишвори дизелай, коробка пердачи автоматикай, нархаш 800,000 сомонияй ки пробегаш 8132 километр мебошад. рангаш сафед аст, салонаш кожни сирх аст. мошин ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад, ҳама ҷош 100%. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум, Шкода Октава соли бароишаш 2012 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе, авиомоторш 1.6 литрай, сӯзишвориш бензинай, коробка пердачи автоматикай, нархаш 60,000 сомонияй ки рангаш сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, растамошка кардагӣ нестай. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, даҳум, Opel Caravan Prasoy соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе, авиомоторш 1.6 литрай ки сӯзишвори бензин газай, коробка пердачи механикай, нархаш 32000 сомонияй. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, документош то моҳи июнла мебошад. алиша ҳамеша ба ягон тангени соз. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ёздаҳум, Nexi Daiwo соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ҳамадонӣ, авиомоторш 1.6 сӯзишвори бензинай, коробка пердачи механикай, нархаш 14000 сомонияй ки пробегаш 1000 километр мебошад. рангаш сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошин тоза акай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дувоздаҳум, Toyota Camry соли бароишаш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе, авиомоторш 4 литрай, сӯзишвори бензинай, коробка пердачи автоматикай, нархаш 88000 сомонияй ки рангаш сафед мебошад, кузаш сидан аст, салонаш кожнияй. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, яксола ҳуҷҷат дорад. дубаяй, лук ксении фар дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сездаҳум, ВАЗ 21015 соли бароишаш 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Бохтар, Қурғонтепа, авиомоторш 1.5 ки сӯзишвори бензин газай, коробка пердачи механикай, нархаш 15000 сомонӣ мебошад ки рангаш серебрисия, кузаш сидан. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. 6 моҳа документ дорад. агар харидори конкрет набошед, бо муомила рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони, азиз, чордаҳум,
Mercedes-Benz S-Class соли барӯшаш 1999 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Абиомотор 1.8 сӯзишвори бензин газай, коробка передач механикай, нархаш 50,000 сомония ки рангаш кабуд мебошад, кузаш седан аст. Мошин тозаакай. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, седани обогрев мебошад. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 15 Start for Tvo соли бароишаш 2001 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Абиомоторш 0.8 литрае ки сӯзишвориш бензинай. коробка передач автоматика, нархаш 30,000 сомония ки рангаш сербиристӣ мебошад. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, зурад. яксола ҳуҷҷат дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 16 Renault Fluence соли бароишаш 2012 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар гисар. абиомоторш 1.6 литрае, сӯзишвориш бензинай, коробка передач механикай. нархаш 70,000 сомония ки рангаш сафед мебошад, кузаш седан аст. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, состояниш нормалне. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед.